ассалому алайкум бардуи азиз, ҳама каса созен тинҷаин саломатиётон хубай вақтотон хушай. имрӯз 3 майи соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 119 сомонӣ. дар имрӯза видео бардуи азиз бо диққат мара гӯш кинед ки ман хеле хонаҳоро гап мезанам. як кадай шаҳри душанбе замин ё хона дар кораи то чанд сма дар кораи дар ҳами видео гап мезанам. ана ки хонаҳоро гӯш кинед, хонаҳои заминӣ. хонаҳои заминӣ ҳастаи дар ноҳияи ҷайҳун, яъне ки қимсангири пешина, хона ҳастаи дар шаҳри исор ва хонаи заминӣ ҳастаи дар шаҳри кӯло. квартираро гӯш кинед. квартира ҳастаи дар ноҳияи файзобод, шаҳри левакан, шаҳри ваҳдат, шаҳри душанбе ва дигар ҷоҳо. қизиқи видео ҳамие ки як хонаи заминияи 50 000 сомониш мега. бардори ғариб шумо метавонед ки як хонаи заминира 415 000 рубл бихарен. барои хирсандии мо як дона лайки бепула форатон биҷиқен. касе меҳмон бошем подписатсия кунед, видеои ма шумода мерава. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, Ила бай. мошиноро дидед? ها دیدم. ширкати бахтиёру баҳромҷон ها дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бод дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку ها. аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, ها аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба душанбе шаҳр дар омада дигар ҷоҳо ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا. бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدین. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنین، در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش می اومده. ҳозир шогирдорам бисёр шудагия бардуи азиз, ана хотиррасон мекунем ки шумо дар канали Савдо ТЖ қарор дорем ба чаи ачкидор кароли YouTube. дӯстони азиз, ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Исор, деҳаи Уртабыз. 6 сотиқ заминаи 4 дархона ва подвалаш фундаментош рехтагӣ ҷихелек десен. ана обу свеч мега ҳастаю мегзарониш тамом. ҳуҷҷатош 100% будай, лоҳиярам дора. 25 000 ғишти пухта ва як камаз қим овардагиам барои кладовкааш. гирди ҳавлӣ маҳкам кардагӣ, дарвозаи гарини қимат задагия бардуи азиз, мақсад меҳнат кардагия ка. дӯстони азиз, нархиш 155 000 сомонӣ. касе харидор бошед муомила дора ва соҳиби ҳавлӣ гуфтагия ки ана ба мошинам алиш мекунем. дӯстони азиз, агар шумо ягон мошин дошта бошед, метавонед ки ҳамин якада занг бизанед, ба мошин алиш кунед ва нархи ҳавлии фурӯшӣ 155 000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагиам. занг бизанед, бигӯед ки номероро аз канали Савдо ТЖ гирифтам. бо бисёри бардору мегӯянд ки Савдо ТЖ ту тема мекунӣ. бардуи азиз, мо тема намекунем, ина гӯш кунен, нарха гӯш кунен, бовар кунен, мегӯен Савдо ТЖ гапат надорум да. бардуи азиз, ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Гилбоғ да. гӯш кардесен, ҳавлӣ дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Гилбоғ, канечкаи маршрути 1. 6 сотиқ замин, 3 дархона, кухни баня фундаментош рехтагиай, светаш ҳастай бардуи азиз, овша мегзаронӣ. ҳуҷҷатош 100%, касе харидор бошем бо савдо мешава гуфтагиай. фақат бардуи азиз занг мезанед, мегӯянд ки номероро аз канали Савдо ТЖ гирифтам, масъалаи нарх қатӣ арзон мекуна. ҳамаш майлоли нархша гӯш кунен. нархш бардуи азиз 50 000 сомон. хапдам ҳеҷ када нагӯ, занг биза, ҳавлии фурӯширо аз шаҳри Кӯло бихар. ана ака бес шеринар, ҳамо амраи барта бугӯ ки 1 минут хаб куна, и эълона гӯш кунем бардуи азиз, ҳамин телевизорам биланд боша пастиш кунем. дӯстони азиз, як ҳада аз шаҳри Душанбе 9 километр замин ё квартира дар корай. замин то 150 000 сомона боша мега, квартира то 220 000 сомона мехара. фаҳмидена бардуи азиз, замин дар кораша аз шаҳри Душанбе 9 километр то 150 000 сомона мехара,
квартира то 220 000 сомона мехара. суммаш нахтай. касе дошта бошен ҳами якада занг бизанен. агар гапои мара нафаҳмида буд Шеринар, ина маълумот шабо дар бар экран нависагиям. форад як бор бихонаш. ҳамун тағоид бисёр вақт реклама доране ки намедона ки гиҷода муроҷиат кина кам-кам бифаҳмони Шеринар бугӯ ки дар ютубам хеле канал астаи Саудутеҷе бачаи ачкидор. Бардруи азиз, ҳамун хонаи тағоид ҳама дарои ки ман рекламаш мекунам. Мошин дора, квартира дора, чизе ки барои фурӯш дора, инами рақамҳои май дар WhatsApp шӯӣ кунем бардруи азиз. Чизе ки барои фурӯш боша ва навора давом метиҳем. Ассалому алейкум ҷароҳ. Назми шумо хурдтонтарин ин мошине ки ду Қазоқистон рафтондему. Дусветка бар автомобиль гапон камчигаш нест, ҳаме зӯр мошино гарантийно хелин фребгарӣ хелин гапон набудааст. ана мошино майкумтон бачо зӯр бачо буд. Assalomu alaykum migrantlar. O'zbek, tojik, qirg'iz davlatlarga kirdi chiqdi migrantlarga olib borib kelish nimalari bor. 100% ishonchi va tinch. Bizmonlar bo'ladi. Agar aloqaga chiqmoqchi bo'lsangiz, mana shu videoni tagida nomerlar qoldiramiz. 100% ishonchli aloqaga chiqingizlar. ака Шеринарав меҳнатҳои моро қадр кинена ядона лайкира форатон бижихен. раҳмат мегум барои лайкотон. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун, пешина Қимсангир, пеши таможнида. 50 сотиқ заминай, 12 сотиқ документалния. дӯстони азиз, гӯш кардесен? ана пеши таможни ноҳияи Ҷайҳун 50 сотиқ замин, 12 сотиқ документални, 8 дар хона, 2 хонаи барак, овусвеч мега ҳаст, ҳуҷҷат 100%, ошхона, баня, ҳоҷатхона оғил дора. дарахтои мевадиҳанда бисёр дора. бардруи азиз, ҳамин сезони мевагида бовар ки ай мевагӣ сер мекунида. бардруи азиз, нархи хонаи фурӯшӣ 300 000 сомонӣ арзон мешава ва соҳиби хона гуфтагия ки Али шам мешава ба квартира дар шаҳри Душанбе. номрои телефонаш аст бардруи азиз, бо занг зада маслиҳат мекунем. 300 000 сомон ана Али шам мешава ба квартира дар шаҳри Душанбе. хона чӣ хеле ки гуфтам дар ноҳияи Ҷайҳун аст. дӯстони азиз, маълумотша дар бар экран нависагиям, чанд сими урусӣ мешава дар рӯи экран нависагиям. бардуре ки Россия гуфта будем ки квартира арзон ай шаҳри Душанбе монен, марҳамат на гӯш кунен. бардуре азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пеши бозори Корвон, доми 3 этажа. духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 43 квадратни метрай. ремонти квартира нав замонавӣ. дӯстони азиз, хеле ки дар сурат десен, овусвеч мега ҳастай, ҳуҷҷат, сертификат, техпаспорт дора. дӯстони азизи, квартира десен ба чизи чораш фурӯхта мешавад. нархи квартира 335 000 сомонӣ. 335 000 сомон. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагиям ва соҳиби квартира гуфтагия ки ана камтар арзон мешава. номрои телефонаш аст бардруи азиз, занг бизанен, бигӯен ки номерои канали Саудутеҷа гирифтам, ба шумо бо камтар арзон мекуна. подписчикои Саудутеҷа кам-кам мумкин билетам дар кор шавад. дӯстони азиз, як бародар, нами бародаре ки дидесен, билети самолёт, билети поезд мефурӯхтай. хай мисол бо подробни хидаш ози гап мезана, бо диққат ҳами якара гӯш кунен. касе да мисол билети самолёт, билети поезд дар кор боша, ҳами якада занг бизанен. салом алейкум бардоро, хуб ҳастен иншоалло ҳаматон. бардоро, кадоме да билетҳои самолёт ва поезд дар кор бошад, нов баста ба кадом самт иншоалло дастрас карда метавонем. шумо метавонед ба рақамҳои дар рӯи навод буда муроҷиат кунед ва ҳатман иншоалло ба шумо кӯмак мекунем ва ҳамчунин мо метавонем ки пешакӣ визаи шуморо проверка кунем ва мисол ай депорт будан ё ай набудани шумо иншоалло шуморо огоҳ. ана ака бачаёша тамошо карде сабоши бугӯ ки ҳо ака тамошо кардесам. битони ҳами видеора падилица ки ягон Шеринар, ягон бародарода падилица ки ҳамо ҳам яке ҳамин навор ягон хона мехарам.
дӯстони азиз, квартираҳо дагзаштем. Квартираи дешен қарор дорад дар шаҳри Левакан, пешина Сарбан, кӯчаи Зебонисо. як хонага дар 2 этаж қарор дорад, 30 квадрат. домои бардуи азиз пешина буда, квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додааги ки як хонага дар 2 мошинона қарор дорад дар шаҳри Сарбан, яъне ки номи наваш Леваканда, номи пешинаш Сарбан ва нархи квартира 180 000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагиам. дӯстони азиз, харидорои аниқ числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша занг бизанед. бардуи азиз, аз куҷое ки хона, мисол замин, квартиратон дар коре, комментария ҳамин видеода бинависед, ман арзонтар ёфта барои шуморо реклама мекунам. дӯстони азиз, квартира дешен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, пеши бозори Гилистон. духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 40 квадратни метрае. дом навастройка бардуи азиз. соҳиби квартира маълумот додааги ки духона, кухни, туалет, ҳамом, калидори калон доштаи пеши бозори Гилистон, шаҳри Ваҳдат метавонӣ ки мисол зиндагӣ кунӣ. свет, канализатсия, овуш мега ҳастай дар 4 этаж қарор дорад. камтар ремонт ба чени дили худат мекуниш бардуи азиз. тамом дига ҳамаш 100% срочния гуфтагиай. бардоро гуфтагиай илтимос беҳуда занг назанед, фақат харидорои аниқ занг бизанед. чӣ хеле десен ремонтш бардуи азиз хай мисол миёна буда, бо мисол ба чени дили худат як ремонтш мекунӣ. нархиш 170 000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагиам. ҳамаш майли як квартираи арзони дигара ба музикаи чакчаки борон гӯш кунед. дӯстони азиз, квартира дешен қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, кӯчаи Исмоили Сомонӣ. як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 34 квадратни метрае. доми бардуи азиз пешина буда, квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додааги ки хонаи фурӯшӣ дар раёни Файзобод, кӯчаи Исмоили Сомонӣ, рӯпарӯи парк музей. чойхонара бардуи азиз чойхонаи Наврӯзам қариб будаи. як хонага 34 метри квадратӣ бо тамоми шароитош. чизе ки мисол мебинен ҳамаш места, фақат медрои зиндагӣ мекунӣ. бардуи азиз, ба чизе чораш фурӯхта мешидай, нархи квартира 150 000 сомонӣ. дар ноҳияи Файзобод бардуи азиз 150 000 сомон. харидорои аниқ бардуи азиз, числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша ба занг бизанед. ханам хеле бачаюча ибад навори Саудотеҷе дар YouTube яктай бардуи азиз. и хеле каналам камай бовар кунед. и хеле канали хеле хонаҳои арзони хеле чақчақҳо бовар кунед. нестайда охи. хай мисол бисёро тамошо мекунед, медонед дар YouTube Саудотеҷе яктай. Саудотеҷе хонаҳои фурӯши партесай дар канал бардуи азиз. ва форатон ки ана мошинҳои арзонам тамошо кунед, ҳами комментария ҳами видеоро ососта поён баред. канали мошинҳои фурӯшиам ай хидмае Саудо ТВ, канали мошинҳои фурӯшӣ дар ҳами комментария айне ки комментария нигоҳ кунед бардуи азиз, ҳамун силкара мондагӣ, ҳамун силкада меҷахен, прамои канали DM-и Саудотеҷе ба чаячкидор да мегзарен. бовар кунед да. и хеле нархи навои мошин, хеле нархи навои хона фақат дар канали ҳами мо мебинед да. дӯстони азиз, агар шумо ҳам хонаи арзон, квартираи арзон, мошини арзон, чизе ки мисол дошта бошед, метавонед ки дар ҳами рақамҳои десен дар WhatsApp шуроӣ кунед. нами номерои десен бардуи азиз дар WhatsApp шуроӣ кунед. бигӯед ки акай Саудотеҷе ҳами хонаи моро мисол ё квартираи моро ё мошини моро я реклама ка мо дар видеои оянда насиб иншоалло ҳами як рӯз ду рӯз ждат мекунем, мо навор мекунем, ана бо настроение боша бо як чақчақи зуруш мекунем. хай кору бори Саудотеҷера дидесен ки чӣ хеле охи рекламаш мекунан, иншоалло ки ҳами ҷош соз боша, нархш арзон боша, ҳами як соат да мебинӣ ки ҳамун хоната фурӯхтӣ ё мошинат мисол мошинат арзон боша, ҳами рекламаш мекунам, мебинӣ ки ҳами як соат да залогша партан через карта. инам хеле бардуи азиз хулоса таърифи баъд кардем Саудотеҷеране ки бардуи азиз настроение ҳастай, вақтҳомон хушай, кам шӯхӣ мекунем, чақчақ мекунем ки камеам боша шумо ҳами ай кор омадагӣ чӣ хеле ёнбош карда ба чаячки дора гӯш кидена, телевизор тамошо накуненда охи. дӯстони азиз, гапа бисёр намекунем то видеоҳои оянда. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша, дар киҷое бошин, ҳамеша сарбаланду хонаободу кисоатон пири пул боша, вабче дарди ғама набиненда. бардуи азиз,
лайк, подписаться, комментария, любой чи бинависен дар комментария, любой чи. аз киҷо мисол хона квартиратон дар кори фуратон бинависен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.